Ассалому алейкум апои ман. Хушомадед ба канали Синашоб. На марҳамат тамошо кунед апои ман. Ням ё 100 сомон апои ман бори томия. Гарен бад фасона хушвакан. Қадж дарозака фақат барои апои бузвало рой мешави дар қадж дарозака. Бане дора бо вариантое ки қадушон калтатара кан. Ё ам 100 сомони апои ман. Ҳамен ам дош 100 сомониш даган. Гарени бад фасона ки хушвакан. 100 сом любой таша мегиран апаҷоно 100 сомони. Адесон боша бозори Корон 12 дарвоза мешава. Шашум қатор медонен дасти ча меган сеи модам апои ман. На марҳамат кен дар ҷои хенақ дар ягон ҷо нест апои ман. Тамоми ина бачасе нахе тигмадорак шастай. Тигмадорак шастай. Боне тариш нахе свет шастай. Нахе сирхак шастай. Ё размешон то 56 ҳастай апои ман. На марҳамат кен ина ишаб не чиқи фасонака. Нахелушам ҳастай. Наёшам ҳастай апои ман. Марҳамат кен успед кен апои ман. И дрозакаш ами динамуд расидка дора. Нахели дораву. Нахе расидка дораву ба не расидка. Нахе расидка шастай апои ман. На марҳамат кен. Нахе шапочка дора. Пашмур ҳама дронш ҳана. Инам хеле фақат пашм дора ҳама ҷош. Гарени бад фасона хушва. Адеса гуфтум адесо 12 шашм қатор шуд дасти ча меган се модал тараф телефуршо. Бозори Корон апои ман. На марҳамат кен. Успед кен номери WhatsApp мемонем бо папчи кен занг бизанен WhatsApp монда нависем. Папсара фромуш накне паписатсара.